Қуллаи мурод. Envorg International. Ширкати Envorg International дар 12 давлати дунё фаъолият мекунад ва имсол дар Тоҷикистон ҳам фаъолияти худро оғоз кард. Дар ин ширкат метавонед дар як рӯз аз 300 то 3000 сомонӣ ва ҳатто аз ин ҳам зиёдтар пул кор кунед. Ҳоло асри 21 аст. Фурсатро аз даст надода, аз имкониятҳои ин аср истифода баред. Дар зиндагӣ агар барои расидан ба ҳар он чӣ ки мехоҳед, талоши лозимаро накунед, ҳаргиз ба ҳадафатон нахоҳед расид. Муҳимтарин бахши ҳар кор шурӯъ кардани он аст. Барои маълумот ба рақамҳои 985 25 25 62, 934 41 41 57 муроҷиат намоед.